любой одами ба ақл гапои ҳамун Рустама гӯш кунам, нигоҳ кунед чӣ гуфта гая дар видеош. Мега ки ман дар ҳамун ҷа будам ва ман хатини бародар мега бо зани Коля тоҷика дар мошин сувор кардем, адел ба адел гаштем, Коля тоҷика кофтем, ёфтем. И мега ҳамун бобоҷона ман гуфтагим ки Коля тоҷика қапидаган дар фалон адел. Бобоҷон қатима буд. Оли ҳамину бе. Мега ки мо гуфтем ҳамин чиза, раст ки шумо рафтен то адела. Раст ки шумо зани Коля тоҷика гирифтен, адел ба адел гаштен, Коляро ёфтен. Чӣ ба бобоҷона занг заден? Чӣ ба бобоҷона занг заден? Бобоҷона чӣ ба занг заден? Харашо ҳозир мумкин гӯянд ки бобоҷон бародараш буди, хеле буд. Харашо бобоҷона вақте занг заден, чӣ ба даббари бобоҷон наистоден? Чӣ ба даббари зани Коля тоҷик наистоден? Чӣ ба зани Коля тоҷика шумо бародар нестен? Шумо як русиёҳи оқибпадарен. Шумо вақте агар бародари воқеи Коля тоҷик мебуден ку даббараш местоден. хатия рӯи экран харашо намебиромаден. Но мошин хатия би хизмати зани Коля тоҷика мекардем, хизмати бобоҷона мекардем, бобоҷон даводав мекард, айқафои Коля тоҷик ё хизмати адвокатора мекардем. Шумо мирғ бори ҷои Коляро ёфтену айдур фақат занг заден, шумо даже наомаден пеши бобоҷон ки биё бобоҷон равем дар фалон ҷоай. даже шумо вақте и одам рафтага адел шуморо дар адел дидагӣ нест, шумо гуфтен ҷоро ҳуй хурден, дингу заден. Значит ино савместни кор караган. Ина любой одами ба ақл ҳамихе фикр кина уже хулосаш намебро. Ё ки савместни да ҳамигоҳ чиртидаган, ё ки ино какой-то ҳамихе крисае ҳастанд ки духи пеш омада намекунану айдур фақат, ё ки ҳамун пуле ки ҳами сфера дайку уже чашм ало караган да ҳами пул, мақсад ки пулаш пиливили каранян. Ранги дига корое ки мекунанд. Рустам усубестаи Рустам як рихай, Рустам ҳичка нест. Ман интерес дам дар ону бачае ки дар бари Рустам шитагай ку бобои лангари шофёри Комрон охи. Ҳамаи мо медонем ки у бача чӣ корае. Правильно? Ҳамаи мо медонем. Мардум ман намедонам. Ман бахтидо намедонам, ҳамиҷа мара гуфтан. Ман медонам. Инами нав ҳамунҷа видео буромад, ман гуфтам ми кия гуфтам, баъд гуфтан ки мишкилӣ будим. Бар одаме ҳаста ки сояи Комрон буд. Фаҳмидӣ? сояи Комрон буд. Бар ба бари Комрон, любой кори Комронро ҳал мекардаги одам бар ба бараш мерафтаги ҳамон одам буд. Роста аҷоибиш ҳаминай. Фоизи пула мегирифтан як ҷоя тақсим мекарданд. Ки ҷое мерафтан, кадом шаҳре мерафтан ба сари пули бачаҳо ку мегирифтан, пули бачаҳоро медодан, фоизи хичонро мегирифтан, байни хичон тақсим мекарданд. Оли бе, ино байни хичон тақсим мекарданд ку бо як тақсими дига ҳаққи мошин мегирифти одам. ин одам даже колиярам фрев мекард. як тақсими ҳаққи мошинша мегирифт. ин водител буд. фаҳмидӣ? ин дами рӯз айдур рафтай мега ки ман дар ҳамуҷа будам, охир раст ки дар ҳамуҷа буди, чӣ ба наистоди дар кансае мардаки хуб? инҷа ягон ҷои вангагиву пангагиву ягон ҷои чиз нест. ин ман одами ба ақл ҳамин видеои шуморо тамошо кунам, хулоса